ассалому алейкум булбулакони боғи дониш дарси навбатии мо забони модарӣ доночаҳои азизи ман дарси имрӯзаи мо забони модарӣ ҳама хурсанд ҳастед ки дарсро сар кунем офарим бачаҳо ман низ хурсанд ҳам набошад асбобҳои хонишро тайёр мекунем дарсро сар кардем чи хеле ки ба шумо маълум аст тозагӣ гарави саломатии ҳар як инсон мебошад ба қоидаҳои дастшӯи аҳамият дода дастонатонро тоза шӯед шиори дарси имрӯзаи мо сухан бисёр дону андаке гӯй якеро сад магӯй садеро як гӯй инак бачаҳои азиз мавзӯи имрӯзаи мо матни анушервони одил و پیری باغدار اجرای مشقا دوست رو یکان عزیزی من کتاب را کشوده از صحیفه کتاب موضوعی انو شیروان آدیل و پیری باغدار را می خانم. در اساس متنهای فنی خانیش اجرای مشقه را می مقصدی مقصد درسی امروزه ما ифоданок хонда тавонистани матн инкишофи нутқи бурроҳ ҳарфҳоро дуруст талаффуз карда тавонистан ҳурмат карда тавонистани меҳнати дигарон натиҷаи омӯзиш матнро ифоданок хонда метавонанд ба мазмуни матн сарфа меравем ҳарфҳоро дуруст талаффуз карда метавонем меҳнати дигаронро ҳурмат карда метавонем доночаҳои азизи ман ба хотир овардани маводҳои дарси гузашта аз дарсҳои гузашта мо ба ҳиссаҳои нутқ аллакай шинос ҳастем яке аз ҳиссаҳои нутқ исм мебошад исм номи предметро фаҳмонда ба саволҳои кикиҳо чи чиҳо ҷавоб мешавад шумо аллакай ба ин мавзӯъ шинос ҳастед ба хотир оред درس رو سر میکنیم. موضوع امروزه ما انوشهربانی آدیل و پیری باغدار. دوست رو یکانی عزیزی من از سببی وقت کم بودن به اینجا قسمی متن آورده شده است. میخوانم با دقت گوش کنید. انوشهربانی آدیل و پیری باغدار. انوشهربانی آدیل به سفر بر اومد. او пирамардеро дид ки чормағз мекошт анушервон боз истод ва ба пирамард гуфт эй пир магар ту аз деҳқонӣ хабар надорӣ шунидӣ ки дарахти чормағз баъди ҳафт-ҳашт сол мева медиҳад ту аз ин дарахт чӣ фоида хоҳӣ дид пир гуфт шоҳо дигарон коштанду мо хӯрдем мо бикорем дигарон бихӯранд ин ҷавоби пир ба анушервон хуш омад ва гуфт зеҳ давоми матнро пурра ифоданок мустақилона аз китобатон мехонед мазмунашро гуфта медиҳед хотиррасон мекунам аз сабаби вақт кам будан ба инҷо қисме аз матни анушервони одил ва пири боғдор оварда шудааст инак бачаҳои азиз қисми дигари дарси мо шарҳ додани луғатҳо калимаҳое ки ба шумо шинос нестанд шинос мекунам зеҳ зинда бошӣ такрор мекунам зеҳ зинда бошӣ ашрафи пулитилло ашрафи пули тилло метавонед ба дафтарҳои луғат ин луғатҳоро навишта гиред ва аз худ кунед инак бачаҳои азиз иҷрои машқҳо дар асоси матнҳои фанни хониш машқҳоро иҷро мекунем дигарон коштанду мо хӯрдем киҳо дигарон исми ҷамъ чӣ кор карданд коштан фел киҳо мо исми ҷам чӣ кор кардем хӯрдем фел дусурӯякони азизи ман ҷумлаи дуюмро мустақилона таҳлил кунед мо бикорем дигарон бихӯранд такрор мекунам мо бикорем дигарон бихӯранд ман боварӣ дорам ки шумо аз иҷрои ин машқ мебароед офарим бачаҳо ба ин калимаҳо калимаҳои муқобилмаъно ёбед намуна паст баланд ба калимаҳои зебо сахт пеш доно бисёр калимаҳои муқобилмаъноро ёфта به دفترهایتان مستقلانه می نویسید. امیدوارم که شما از احتی این سپارش می این اک دوست روی عزیزی من و دفترهای حسن خط این بیت را رو روی بردار می کنید. در وقت نویشتن به حسن خط اهمیت می دهید. هر کی نان از عملی خیش خورد منتی حاتمی تای نبرد. تکرار میکنم هر کی نان از عملی خیش خورد مینتی حاتمی تای نبرد من باوری دارم شما از اوهده این سپارش علکه بر آفرین بچه ها بله خیلی خوب قسم دیگری در سیما دیکتنت بینایی میخوانم با دقت گوش کنید در فصل تیرما انگور انجیر انار سپهای تیرماهی میپزند баччаҳо ба боғ мераванд ва мева мечинанд доночаҳои азизи ман хотиррасон мекунам як сол аз чор фасл иборат аст фасли зимистон фасли баҳор фасли тобистон ва фасли тирамоҳ дар фасли тирамоҳ ангур анҷир анор себҳои тирамоҳӣ мепазанд бачаҳо ба боғ мераванд ва мева мечинанд ин диктанти биноиро бо диққат нигоҳ кунед ба дафтарҳоятон рӯйбардор кунед дар вақти навиштан ба ҳусни хат аҳамият диҳед ба зери исмҳо як хат кашед боварӣ дорам шумо аллакай аз уҳтаи ин супориш баромадед офарим бачаҳо бале инак кори тестӣ доночаҳои азизи ман агар шумо матнро пурра то ба охир ифоданок хонда бошед ба ин саволи тестӣ ҷавоб гардонда метавонед воқеаи асосӣ дар куҷо рӯй дода буд такрор мекунам воқеаи асосӣ дар куҷо рӯй дода буд вариантҳо а дар боғи пирамард б дар хонаи пирамард в дар боғи подшоҳӣ ҷавоби дурустро меёбед ба зераш як хат мекашед умедворам ки шумо аллакай матнро аз худ кардед ба ин кори тести ҷавоби дуруст гардонда метавонед офарим бачаҳо хеле хуб инак бачаҳои азиз ҷумлаҳоро пурра намуда нависед хотиррасон мекунам агар шумо матнро пурра хонда бошед ин ҷумлаҳоро аллакай пурра карда метавонед дигарҳо коштанду мо ҷумларо давом медиҳед пурра мекунед мо бикорем дигарон ҳар дарахте соле як бор пурра мекунед медиҳад ман боварӣ дорам шумо аз уҳдаи ин супориш аллакай баромадед офарин бачаҳо хеле хуб бале доночаҳои азизи ман ба ин саволҳо ба дафтарҳоятон ҷавобҳои пурра менависед симоҳои матн киҳоянд симоҳои матн киҳоянд анушервон ба куҷо баромад такрор мекунам анушервон ба куҷо баромад дар роҳ бо ки вохурд дар роҳ бо ки вохурд пирамард чӣ ҷавоб дод пирамард ҷавоб дод хотиррасон мекунам агар шумо матнро пурра хонда бошед ба ин саволҳо аллакай ҷавобҳоро гардондед офарим бачаҳо бале хеле хуб инак баччаҳои азиз супориши хонагӣ навиштани ҷумлаҳои сатри аввали матн яъне аз матн ҷумлаҳои аввалро ба дафтаратон рӯйбардор мекунед ба саволҳои ки киҳо чи чиҳо ба дафтаратон калимаҳо нависед такрор мекунам ба саволҳои ки киҳо чи чиҳо ба дафтаратон калимаҳо нависед агар шумо ҳиссаи нутқ исмро аз худ карда бошед ба ин саволҳо калимаҳо навишта метавонед офарин бачаҳо бале хеле хуб اینک بچه های عزیز شما چی ها را می چی ها را دانستن می خوهد و چی ها را در این درس دانیستید؟ در باره باغبان، در باره دهقانان، در باره پیران با جمله های کوتاه و دفترتان می نویسید بچه ها آیا شما می دانید که پیران کی هایند؟ чаро онҳоро пир меноманд пирон шахсони рӯзгордида ки ширинию талхии зиндагиро чашидаанд синусоли чунин касон албатта хеле калон аст ба қатори пирон калонсолон бобою бобо калон момою момо калон аммаю аммаҳо тағою холаҳо ки синнусолашон калон аст дохил мешаванд با این مقصد بهری اجرایی این یا آن سفر پیش از همه مخصوصاً در معامله با پیران و کلانسالان باید احتیاط کرد چون که دیلشان خیلی نازک است آنها از مناسبت ناخوب و رفتار بیجایی کس زود میرنجند اگر مبادارن رنجانید آنها را خرسند کردن بسیار مشکل است барои ҳамин пиронро эҳтиёт кунед ба одамони пиру барҷомонда бекасукӯй ва дастнигар мадад расондан кори хайр аст дусрӯякони азизи ман шумо бояд доимо меҳнати калонсолонро ҳурмат кунед боварӣ дорам шумо аз иҷрои ин муомила мебароед آفرین بچه ها خیلی خوب درس امروزه ما به آخر رسید خوش باشید